Салом алейкум. Дарси чоруми мо мешавад The Present Indefinite Tense. Мо бо ҳамроҳи шумо The Present Indefinite Tense-ро мегузарем. Яъне ки The Present Indefinite Tense ба забони тоҷикӣ ин мешавад замони ҳозираи номуайян. Бинед, ки дар ин ҷо ҳаст present ҳозира, indefinite номуайян, tense замон. Фаҳмо ба ҳама, ҳа? Мо инро тарҷума кардем. Дар хотир доред, ки мо дарсҳоро ҳам бо забони русӣ ва ҳам бо забони тоҷикӣ мегузарем. Бинед, the present indefinite tense аллакай мо тарҷума кардем ва мо мегузарем ба сохтани ин ҷумлаҳо даро. Яъне ки мо чизе ки мехоҳем дар замони ҳозира гуфтан, мо бо чунин тарз метавонем низ бо забони англисӣ ин ҷумлаҳоро созем. Инҳо тамоман мушкил нестанд. Баъди дарс гузаштан шумо метавонед, ки ҷумлаҳои худатонро созед, яъне ки фикри худатонро аллакай дар чорум дарс шумо уже гуфта метавонед. Барои ҳамун нағз гӯш кунед ва дафтар, ручкаро гирифта, ҳамаи ин чизҳое ки дар ин ҷо ҳаст ва чизе ки ман мегӯям, онро нависед ҳатман. Нигоҳ кунед, вақте ки мо мегӯем the present indefinite tense, ҳа, ин мешавад дар забони тоҷикӣ замони ҳозира, яъне ки замони ҳозира. Дар замони ҳозираи англисӣ бошад агар, мо ҷумлаҳои тасдиқиашро, тасдиқӣ, яъне ки ҷумлаҳои соддаашро чӣ хел месозем? Нигоҳ кунед, дар ҳар замон ва чӣ хел ки мо феъли to be-ро гузашта будем дар дарсҳои гузашта, мо ҳамавақт бо ҷонишинҳо сар мекунем. Ҷонишинҳо чӣ ҳастанд? Ҷонишинҳо мана ин чизҳо ҳастанд. Нигоҳ кунед, ҷонишинҳои I, she, he, it, we, they, you, инҳоро мегӯянд ҷонишинҳо. Ҷонишини I тарҷумааш ман, she ӯ, занона, he он мардона, it ин, we мо, they онҳо, you шумо. Ин буданд тарҷумаи ҷонишинҳо. Хуб, мо мегузарем ба сохтани ҷумлаҳо дар замони the present indefinite tense. Чӣ хел сохта мешаванд ҷумлаҳо? Нигоҳ кунед, мо гирифтем ҷонишинҳоро, баъд аз ҷонишин мондем феълро. Дар ин ҷо verb one омадааст. Чӣ хел ки шумо агар донед, дар мо чӣ аст? Вақте ки се шакли феълҳо бошанд агар, феълҳои нодуруст, ҳа, масалан, eat феъли нодуруст, eat, ate, eaten, яъне ки мешавад eat ин v1, verb як, verb one, ate verb two, eaten verb three. Ҳа, eat, ate, eaten дар се шакл. Шакли ягаш гуфтем verb one мешавад. Ва медонем, ки play ин феъли дуруст аст. Мо метавонем, ки ба ҷои verb one ҳам феълҳои дурустро монем ва ҳам феълҳои нодурустро монем. Хуб, дар ин ҷо мо дар якум ҷумла гузоштем феъли дурустро, яъне ки ин феъл дар шакли гузаштааш бошад агар, ҳама вақт пасванди ed-ро мегирад. Ҳамхел I played мешавад. Хуб, дар замони ҳозира бошад агар, гирифтем ҷойнишинро, мондем verb one-ро, мондем дар ин ҷо play, ҳа, I play, ман бозӣ мекунам. Тарҷумааш ман бозӣ мекунам. Агар гуфтанӣ хоҳед, ки ман бозӣ мекунам, дар забони англисӣ манам хел тарҷума мешавад: I play. Ҳа, агар гуфтанӣ бошед ман меравам, I go, I go. I eat, ман мехӯрам, I eat, I drink, ман менӯшам. Хуб, ин буд I, ман. Ҳа, дар I бошад агар, чунин, бо чунин тарз мо сохта метавонем. Ва шумо танҳо метавонед ягон феъли дигарро гиред бо ҳамроҳи I, чизе ки шумо гуфтан мехоҳед, аллакай гуфта метавонед. Ман медавам, ман мепарам, ман мебинам, ман мехӯрам, ман медавам, ман боз намедонам, ман мебинам, бо чӣ кор мекунед. Танҳо I-ро мегиред ва аз қафош феълро мемонед. Ин мешавад the present indefinite tense, яъне ки фикри худатонро дар замони ҳозира шумо баён карда метавонед. Дар шахси сеюм бошад агар, дар ин ҷо she, he, it, шахси сеюм, ҳа, ӯ занона ва мардона ва ин низ шакли грамматикияш Ҷонишин бо феъл меояд ва дар ин ҷо бошад агар, дар феъл ҳарфи s ҳамроҳ мегардад. Вақте ки ҳарфи s ҳамроҳ гардид, мисол, бо чунин тарз онҳо аллакай сохта мешаванд. Нигоҳ кунед: she plays. Вақте ки I бошад агар, мо ягон хел s дар ақибаш надорем, ҳам хел. Вақте ки she бошад агар, аллакай феъли мо ҳарфи s гирифт. Ҳарфи s гирифта бошад агар, she plays мешавад, вай бозӣ мекунад. She eats, вай мехӯрад. She drinks, вай менӯшад. She goes, вай меравад. Яъне ки нағз аҳамият диҳед: вақте ки she, he, it омад, ба мо феълро гузоштем дар замони ҳозираи номуайян, дар феъл ҳама вақт мо ҳарфи s-ро ҳамроҳ мекунем. Ва дар he бошад низ чунин аст: he plays, he eats, he drinks, he goes мешавад. Дар it низ ҳамчунин аст: it plays, it goes, it drinks. Бо чунин тарз месозем, яъне ки инҳо ҳастанд шахси сеюм. Хуб, дар шакли ҷамъ бошад агар, we, they, you, мо, онҳо, шумо, мо мебинем, мо меравем, мо бозӣ мекунем, мо медавем. Дар ин ҷо бошад агар, мо ягон хел ҳарфи s-ро намемонем. Ҳарфи s-ро дар феъл ҳама вақт дар she, he, it мемонем, дар дигар ҷойҳо мо ҳарфи s-ро намемонем. Хуб, мо мебинем, we see, мо меравем, we go, we play, мо бозӣ мекунем, we run, мо медавем. Ва дар they, you бошад агар, мо чунин тарз, бо чунин тарз ҷумлаҳо месозем. Масалан, they see, онҳо мебинанд. Ҳа, ба ҷои ҳамин we, ҷонишини we мо мегирем they-ро, просто мемонем ва мешавад they see, онҳо мебинанд. You see ё you-ро мемонем, ҳа, шумо мебинед. Ё ба ҷои we боз they-ро мемонем: they go, онҳо мераванд. They play, онҳо бозӣ мекунанд. They run, онҳо медаванд. You run, шумо медавед. You play, шумо бозӣ мекунед. You go, шумо меравед. You see, шумо мебинед. Бо чунин тарз мо ин ҷумлаҳоро месозем. Вақте ки агар мо гуфтанӣ бошем, ки шумо меравед, тасдиқӣ, яъне ки мо тасдиқ мекунем, ки шумо меравед, you go, шумо мебинед, you see. Бо чунин тарз мо ҷумлаҳоро месозем. Так, ба забони русӣ мегузарем. Как и сказали на таджикском языке, мы говорим на четвертом занятии о present indefinite tense, как строится. Present indefinite tense очень легко строится, да. Тут приведены переводы, каждое слово, да. То есть у нас настоящий — это present, неопределенное indefinite, а время — это у нас tense. Как строятся эти предложения на английском языке? Просто возьмем местоимение. Местоимение — это у нас I, she, he, it, we, they, you. Да, you — это у нас вы, they — они, we — мы, it — это he — он, she — она, I — я. После местоимений мы просто используем что? Глаголы. Вот. Либо правильные, либо неправильные глаголы мы используем. И таким образом, вот, у нас есть местоимение и глагол. У нас получается уже предложение present indefinite tense. Например, вот I play, да, вот взяли местоимение и глагол. I play. Это уже the present indefinite tense. Я играю. I go. Я иду. I eat. Я кушаю. I drink. Я пью. Вот таким образом мы строим эти предложения. Простенько. Местоимение и глагол. Местоимение и глагол. Все. А когда у нас третье лицо, это у нас she, he, it. Вот тут будьте внимательнее. Тут всегда после глаголов мы добавляем буковку s. Обратите внимание, нигде больше в других местах мы не вставляем тут. Когда у нас утвердительные предложения, это все у нас утвердительные предложения. Окей? Вот, только вот для she, he, it мы используем буковку s, да, с глаголом. Тогда у нас получается she plays, она играет, she eats, она кушает, she drinks, она пьет, she goes, она идет. Да, вот таким образом мы строим. Например, для he то же самое. He plays, he eats, he drinks, he goes. Да, всегда не забывайте то, что вот для she, he, it, когда у нас The present indefinite tense, настоящее неопределенное время, у нас после she, после потом глагола мы добавляем сразу к глаголу, да, либо правильный, либо неправильный глагол, букву S. А когда у нас I, мы не добавляем. То же самое для множественное число. Когда у нас we, they, you, мы не используем вот этот после глаголов буковку S не добавляем. Вот. Как тут написано, мы так и используем. Просто взяли местоимение и поставили глагол, получилось we see. Мы видим. We go. Мы идем. We play. Мы играем. We run. Мы бегаем. Таким образом, для they мы тоже можем ставить предложение. Просто вместо we мы поставляем they. Получается they see. Они видят. They go. Они идут. They play, они играют и так далее. Вместо we также мы можем использовать you, да, множественное число, либо вы, либо ты, да, переводится. И таким образом получается you see. Ты видишь, you go, ты идешь, you play, ты играешь, you run, ты бегаешь. Вот, таким образом мы строили предложения утвердительные, the present indefinite tense. Вот. Если будут вопросы, напишите в комментариях, я тут, я отвечу. Окей. Далее переходим на таджикский язык. Хоб, буданд камтарак ба мондем бо забони русӣ ва мегузарем ба саволҳои дар замони ҳозираи номуайян, ба саволҳош, яъне ки чӣ хел ки мо, чӣ хел мо савол бояд созем дар ин замон, замони ҳозира ва саволҳо. Нигоҳ кунед, саволҳо чӣ хел сохта мешаванд? Саволҳо бо феъли ёридиҳандаи do ю does. Бо феъли ёридиҳандаи do ю does мо саволҳо сохта метавонем. Нигоҳ кунед, боз ҳамун ҷонишинҳо, ҳамун ҷонишинҳо фақат бо мо ҳастанд. Вақте ки саволӣ шуд, мо ҳама вақт do, does ро аз пеш мегузорем, баъди вай ҳама вақт ҷонишин меояд. Яъне ки сурх гирифта шудааст, ин ҳамун грамматикаи асосиш мебошад. Сурхоҳан, ин ҳамун грамматикаш чихе ки меояд. Do I play? Аввал феъли ёридиҳанда, баъд ҷонишин, баъд феъл. Do I play? Ман бозӣ мекунам. Do I go? Ман меравам. Do I drink? Ман менӯшам. Do I eat? Ман мехӯрам. Яъне ки савол додан лозим аст. Бо чунин тарз мо ин ҷумлаҳоро месозем, ҷумлаҳои саволӣ дар the present indefinite tense. Агар шахс сеюм бошад, агар does мегирад, барое ки дар ин ҷо мо дар ҷумлаҳои тасдиқиш ҳарфи s доштем. Агар дар хотиратон бошад, мо ҳарфи s доштем. Ҳа, ана нигоҳ кунед, she plays буда. Вақте агар мо ҷумларо саволӣ кунем, агар ман ин s-аш дар do ҳамроҳ мегардад ва ин do мешавад does. Does she play мешавад. Does she go? Does she do? Does she eat? Does she drink? Вай менӯшад, вай мехӯрад, вай иҷро мекунад, вай меравад, вай бозӣ мекунад. Бо чунин тарз мо ин ҷумлаҳоро тарҷума мекунем. Агар he бошад, агар дар he низ чунин аст. Does he go? Вай меравад. Does it play? Ин бозӣ мекунад, яъне ки бо монанди she аст. Вақте ки дар мо шакли ҷамъ шуд, you, they, we, дар ин ҷо мо ягон хел s ҳамроҳ намекунем, инҳо монанди I мебошанд. Нигоҳ кунед, чӣ хел сохтан мумкин аст. Do you know? Шумо медонед. Do you eat? Шумо мехӯред. Do you bring? Шумо мебиёред. Do you go? Шумо меравед. Яъне ки савол метиҳем. Do you go? Do you bring? Do you eat? Do you know? Ва бо чунин тарз мо метавонем бо ҳамроҳии they ҷумлаҳо созем. Do they know? Do they eat? Do they bring? Бо чунин тарз мо ин ҷумлаҳоро месозем. Ҳамашон осон ҳастанд ва ягон ҷои қийнигариш нест. Так, мы сказали о вопросительных предложениях. Да? Вопросительные предложения просто составим с помощью вспомогательных глаголов do, does. Мы просто возьмем и тупо вставляем сначала вспомогательные глаголы do, does, и потом вставляем тупо местоимение. И таким образом получается у нас the present indefinite tense приложение в вопросительной форме. Да? Например, do I play? Do I go? Do I drink? Do I eat? М? Я кушаю? Нужно задать вопрос. Do I drink? Я пью. Do I go? Я иду. Do I play? Я играю. И так далее. Does she play? М? А когда у нас she, he, it, третье лицо, то у нас тут у нас была буковка S, но мы вот эту буковку S возьмем отсюда и добавляем на do и do, у нас получается does. И таким образом получается does she play. Да, тут мы не, никак, когда у нас вопрос, мы никак не скажем does she plays. Это ошибка. Мы не скажем does she plays, а просто скажем, потому что тут у нас уже S есть. Does she play? Does she go? Does she do? Does she eat? Does she drink? Она пьет, она кушает, она делает, она идет, она играет. И таким образом, да. У нас получается таким образом для he. Да, например, does he go? Он идет. И если ответим просто, у нас получается yes, he goes. Видите, да? Когда у нас do нету, да, вот этого вспомогательного глагола нету, просто у нас s добавляется к глаголу. Глагол у нас тут это go. Да? И у нас получается go. Если у нас просто she будет, да, does she go, то в ответе то же самое будет yes, she goes. Вот таким образом строим эти предложения. А во множественном числе то же самое. Do you know, do you eat, do you bring, do you go. То есть как в I, да, как в местоимении I. Вот таким образом мы строим предложение, когда у нас множественное число в present indefinite tense. Do you know, do you eat, do you bring, do you go. Вы идете, вы приносите, вы едите, вы знаете. Вот так переводим. Либо как если ты, да, you, переводится как you и вы. Если ты идешь, ты кушаешь, ты приносишь, ты идешь и так далее. Ты знаешь. А do they? Просто возьмем тупо и ставим вместо вот это do. Do you. Do they eat? Они кушают. Do they bring? Они приносят. Do they go? Они идут. Таким образом мы можем ставить с помощью they и we. Do we eat? Мы кушаем. Do we bring? Мы приносим. Do we go? Мы идем. Таким образом у нас и получается предложение, когда у нас множественное число в present indefinite tense, когда у нас настоящее неопределенное время. Таким образом, сейчас объясним, потом переходим и опять на русском языке. Так, ҳозир мо фаҳмондем як бори дига саволҳои савол ҷумлаҳои саволиро дар present indefinite tense ва ҷумлаҳои инкорӣ. Ҷумлаҳои инкорӣ бошанд агар бо ҳамроҳии do not сохта мешаванд. Дар ин ҷо чӣ хел ки мебинед, шакли кӯтоҳашам оварда шудааст, лекин мо фақат шакли пурраашро истифода мебарем. I do not go, I do not drink. Грамматикаи асосиш бошад агар I do not мешавад. Грамматикаи асосиш I do not, she does not, бо сурх гирифта шудаанд. Хоб, агар гӯем, ки ман намеравам, дар ин ҷо мешавад I do not go, ман намеравам. I do not drink, ман наменӯшам. I do not eat, ман намехӯрам. Дар шакли сеюм бошад агар ҳаман ҳарфи s меояд дар do, мешавад she does not. She does not go, she does not come, she does not drink. Вай намебирад, вай намеояд, вай намеравад. He does not play, вай бозӣ намекунад. He does not swim, вай шино намекунад. Дар it ам бошад агар бо чунин тарз мо сохта метавонем ҷумлаҳоро. Ягон савол шуд, нависед дар комментария ва боз мебинем. Ну, дар Одноклассники ин ҳамаи чизҳо мешаванд, бисёр материалҳо, бисёр видеоҳо, ну, дар он ҷо бинед. Хоб, шакли ҷамъаш бошад агар ба мисли ҷойнишини I, we do not go, we do not see, we do not боз ягон чиз дигар. Мо намеравем, мо намебинем. Ва дигару дигар. Бо чунин тарз мо метавонем, ки созем ҷумлаҳои инкориро дар present indefinite tense. Масалан, мегирем: they do not go, онҳо намераванд. They do not see, онҳо намебинанд. They do not come, онҳо намеоянд. Так, таким образом мы составим негативные, отрицательные предложения в present indefinite tense. Как это строится? Просто возьмем, да, I do not go, вот, это основное у нас, да, правило. I do not go, вот, do добавляем и потом not, то, что отрицаем, я не иду, получается, I do not drink, я не пью. По сути, вот этот do not переводится как бы не, да. I do not drink, I do not eat, я не кушаю. She does not go, вот этот s, который там было, да, вот в конце глагола добавляется, вот, когда у нас вопросительное предложение, добавляется к do и получается does. И таким образом получается she does not go. М? Получается, у нас she does not go, она не идет. She does not come, она не приходит. She does not bring, она не приносит. He does not play, например, he, he, да? Ну, she, he, it, они все предложения одинаково строятся по структуре. He does not play, он не играет. He does not swim, он не плавает. He doesn't. He doesn't swim, например, да? Просто возьмем, ставим he doesn't swim. Ну, это не плавает, получается, да? Это не плавает. Так, у нас множественное число. Просто возьмем, да, опять же тупо. Просто с do добавляем not, и у нас получается we do not. They do not, you do not. М? Мы не, они не, вы не. То есть мы не идем. We don't go. We don't see. Мы не видим. We don't что-нибудь еще. Сами придумайте, если будут вопросы, есть комментарии, там можно пообщаться. Все видео и все будет в Одноклассниках, там очень много что есть. Вот, таким образом, слова, которые мы пользуем, да, для present simple. Это сигнальные слова называют. Every day, да, every month, every week, every year, да, каждый день, каждый месяц, каждая неделя, каждый год и так далее. Always – всегда. Sometimes – иногда. Never – никогда. Это сигнальные слова. Когда эти слова есть, тогда стопроцентно знаете то, что это у нас the present indefinite tense. Настоящее неопределенное время. Это у нас frequently, часто, usually, обычно, on Mondays, on Tuesdays, on Fridays и так далее. Да, тут я только писал on Mondays, но тут еще есть дни недели, кроме понедельника, да, Tuesday, Friday, Sunday, Saturday и так далее. On Mondays по понедельникам. Хуб, дар ин ҷо мо калимаҳое, ки дар present simple истифода мешаванд, инҳо ҳастанд: every day, every month, every week, every year, ҳар рӯз, ҳар моҳ, ҳар ҳафта, ҳар сол ва бо ҳаст always, ҳама вақт, фақат, sometimes, баъзан, never, ҳеҷ вақт, ҳеҷ гоҳ, frequently, зуд зуд, usually, одатан, on Mondays. Бинед, ки ман фақат on Mondays истифода бурдам дар ин ҷо. Ғайр аз Mondays бо ҳаст мо Tuesdays, Wednesdays, ин ҳафтаҳо мебошанд, яъне ки душанбе, сешанбе, чоршанбе ва ғайру ғайроҳо. Ҳа, бо ҳастанд on Saturdays, on Sundays, ҳа, метавонем гуфта on Mondays, мана рӯзҳои душанбе, рӯзҳои сешанбе, рӯзҳои чоршанбе. Вақте ки мо ҳамин, мана ҳамин гапро, ҳа, рӯзҳои душанбе, агар бо ҳамин тавр ҷумла созем дар забони англисӣ, донед, ки ин мешавад the present indefinite tense, яъне ки ҷумла ҷумлаи ҳозира мешавад, яъне ки дар замони ҳозира мо инро месозем. На танҳо on Mondays ва дигар калимаҳо, ино ҳамашон ҳастанд дар замони ҳозира, яъне ки дар present simple. Хуб, якду мисолҳоро мебинем. Дар ин ҷо мисолҳо оварда шудаанд. I usually get up at 7 o'clock. Смотрите, тут приведены примеры некоторые. Да, вот мы используем usually, да, это сразу понятно, то, что это Настоящее неопределенное время. Зуд мо мефаҳмем, ки замони ҳозираи номуайян мебошад, the present indefinite tense мебошад. I usually get up at 7 o'clock. Тарҷума аст, у нас перевод тут есть. Вот еще есть пример every day. И таким образом понятно то, что это настоящее неопределенное время. Бо ҳамин тарз мо мефаҳмем, ки ин ҷумла ҷумлаи тасдиқӣ дар present indefinite tense. Бо чунин калимаҳо фаҳмидан мумкин аст. Масалан, боз ҳамон on Mondays. We meet on Mondays. Мо рӯзҳои душанбе вомехӯрем. Мы встречаемся по понедельникам. Хоб, таким образом, мы использовали слова, которые были на нашем занятии. Вот они тут есть. Калимаҳои истифодашуда дар дарс инҳо ҳастанд: play, go, eat, drink, see, run, know, bring, swim, come. Як бори дигар: play, go, eat, drink, see, run, know, bring, swim, come. Тарҷумаҳошон ҳастанд. Инҳоро ҳамашонро нависед, полный дарсро нависед ва азёд кунед ва ҷумла созед. Бо ман мегӯям, чӣ кор кардан лозим аст. Оли тут вот все слова есть, нужно их писать и выучить полностью, если хотите выучить нормальный английский язык. Таким образом, мы сейчас с вами просто прошли по этому ячейку, вот только эту ячейку мы прошли. У нас есть еще ячейка, да, present continuous. У нас на сегодняшнем занятии было время present indefinite. У нас есть еще present continuous, потом past indefinite, потом past continuous идет. Вот таким образом, надеюсь, мы все пройдем. Так, мо гузаштем бо ҳамроҳи шумо ман ҳамин катакро, present indefinite-ро, боз мегузарем present continuous-ро дар дарсҳои оянда ва past indefinite-у past continuous-ро низ бояд мо гузарем. Хуб, вазифаи хонагӣ мешавад. Вазифаи хонагӣ чӣ мешавад? Вазифаи хонагӣ танҳо ҳамон мешавад, ки манам хел ҷонишинро мегиред, чӣ хел ки ман сохтам дар ин ҷо ҷумлаҳо, ҷонишинҳоро мегиред, манам хе феълҳоро монда ҷумла месозед. 150 та ҷумла сохтан лозим аст. Ин дарси ҳамин рӯзангӣ. Нужно строить 150 предложений. Просто возьмем местоимение и поставим вот этих глаголов. 150 предложений в трех формах это получается, да. Вот будете и использовать вопросительные и отрицательные. Ҳам ҷумлаҳои саволӣ месозед дар ҳамин дуруни 150 ҷумла ва ҳам ҷумлаҳои инкорӣ ва ҳам ҷумлаҳои тасдиқӣ. Ин мешавад такрор дар ин мавзӯъ. Хуб, дар ҳамин ҷо дарсро тамом мекунем ва нағз монед то дарсҳои оянда. На этом мы заканчиваем наше занятие. До следующих занятий.